санаи 20 июн дар меҳмонхонаи ситораи Хуҷанд ҷанбасти озмуни акси зебои кишварам баргузор гашт. озмуни мазкур шурӯъ аз моҳи майи соли ҷорӣ бо ташаббуси маҷаллаи раҳнамоии Тоҷикистон ва бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ гардидааст. зимни чорабинӣ аз аксҳои ба унвони озмун фиристодаи иштирокчиён натиҷа гирӣ карда шуд ва беҳтаринҳо муайян гардиданд. қайд гардид ки дар давоми зиёда аз 2 моҳ ба унвони озмун беш аз 300 адад акс ворид гардидааст. дар ин озмун зиёда аз 300 акс пешниҳод шуд ки аз байни он 26 аксро ҳамчун акси беҳтарин интихоб карданд ва аз байни 26 акс 3 нафар ғолиби озмун ҳисобида шуд. албатта дар давоми чорабинӣ онҳо бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ хоҳанд шуд ва мо ҳеҷ умед намекардем ки бо эълони як ҳамин озмун ин қадар нафарони зиёд акс мефиристанд, яъне хоҳиши иштирок доранд. ин маъни он дорад ки дар соҳаи яъне мо ҳама акс бардошта метавонем, яъне мо имрӯз бо телефонҳои ҳамроҳ метавонем ҳама ҷоя акс гирем. аз он ҷиҳат аксҳо зиёд аст ки мо ҷойҳои хеле зиёди тамошобоб дорем ва мақсад ҳам ҳамин аст ки ҳамин ҷойҳои зиёди тамошобоб барои Тоҷикистон, барои берун аз Тоҷикистон муаррифӣ шаванд, яъне туризми дохилӣ ва туризми хориҷӣ рушд кунад. ҳадафҳои асосии баргузории озмуни мазкур ин рушди бештари соҳаи туризм, ҷалби ҷавонон ба сайёҳӣ ва муаррифии табиати нотакрори Диёр мебошад. дар озмуни акси зебои кишварам намояндагони қишрҳои мухталифи ҷомеа ва бахусус ҷавонон иштироки фаъолона намуданд. дар ҷанбаст ба 3 нафар ғолиби асосии сипоснома, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва роҳхат ба дарсҳои омӯзишии Саидмурод Давлатов тақдим карда шуд. инчунин чанде аз иштирокчиёни фаъоли озмун низ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ карда шуданд. қобили зикр аст ки иштирокчӣ аз ҳама хурди озмун ҳамагӣ 13 сол дошт ва инчунин яке аз ғолибони асосӣ маҳсуб меёбад. ман ин аксро гирифтам ки ман аз ҳангоми сафар ба Душанбе акс гирифтам. ман хело аксгириро дӯст медорам ва дар оянда мехоҳам ки аксгирӣ ки беҳтарин бошад. хоҳишмандон барои иштирок дар озмуни мазкур минтақаҳои гуногун ва тамошобоби кишварро аксбардорӣ намуда ба унвони озмун фиристоданд. ҳайати ҳакамон сатҳу сифати акс ва инчунин ракурс, композитсия ва мавзеи аксбардоришударо ба назар гирифтанд. иқдоми нек аст ки бо ташаббуси маҷаллаи раҳнамои кишвар озмуни вилоятии акси зебои кишварам барпо гардид. аз он мана миқдори зиёди иштирокчиҳо иштирок карданд ва аз он мо баъд аз шафофият муҳокимаҳо 3 нафарро ҳамчун ғолиб интихоб кардем ки дар ҳақиқат Тоҷикистон манзараи бой аст, зебо аст ва иштирокчиёни озмун ғолибон онро бо ҳунари болои худ пеши кор оварданд. ба ҳамагон маълум аст ки соли 2018 бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст ва озмуни акси зебои кишварам низ дар ин доира баргузор гашт. маҷаллаи раҳнамои Тоҷикистон асосан бо мақсади ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва муаррифии мавзеъҳои дилписанду тамошобоби кишвар нашр мешавад. дар он акс ва маълумот доир ба минтақаҳои сайёҳӣ, мавзеъҳои таърихӣ ва дигар марказу нуқтаҳои барои сайёҳон пешбинишудаи вилоят нашр мегардад. директори маҷалла Ҷаннат Умарова зимни суханронии худ қайд намуд ки ҳадаф аз ин озмун ва талошо маҳз муаррифии шоистаи дастовардҳои кишвар ва ҷалби бештари сайёҳон ба мавзеъҳои тамошобобу табиати нотакрори Тоҷикистон маҳсуб меёбад. мақсад аз гузарондани ин озмун дар он аст ки вақте мо барои мавод гирифтан дар ноҳияи шаҳрҳо ба маҷалла сафар мекардем, ман дар он ҷо дидам ки дар шаҳру ноҳияҳои мо бисёр чизҳои ҷолиб аст ки барои сайёҳ мо дода метавонем ва сайёҳро ҷалб намуда метавонем. чунки масалан мисол овардем, дар шаҳри Истарафшан будем, дар он ҷо як ҳафта корбарӣ намудем ки 153 ҷои таърихӣ дорад ки ин ҳоли рӯшан нашудааст. озмуни акси зебои кишварам давоми зиёда аз 2 моҳ аз ҷониби маҷаллаи раҳнамои Тоҷикистон гузаронида шуд ва дар он сокинони кишвар ва бахусус вилояти Суғд иштироки фаъолона доштанд. роҳбарияти маҷалла тасмим доранд ки марҳилаи дуввуми озмунро дар шаҳри Душанбе баргузор намоянд ки дар он ҳамаи хоҳишмандон метавонанд ширкат варзанд. доир ба шартҳо ва меъёру муқаррароти озмун минбаъд тариқи расонаҳо маълумот дода мешавад. Рустамбек Аҳмадов барои барномаи иттилооти Нигоҳи Диёр.